همدیگران عزیز سلام علیکم. 28 январи соли 2024 мебошад. қарор дорам дар азиз яке аз мағозаҳои шаҳри Душанбе ва ба шумо се намуд нокро нишон медиҳам. Якум ноки Аргентина, номашро нависондагӣ нестанд, фақат ноки Аргентина нависондагианд. нархаш 50 сом. Дуюм ноки маҳаллии худамон 28-80 сом. Сеюм ноки Хитой 23 сом 80 сом. Ноки Хитой арзонтар аст, лекин ноки Аргентина қиммат аст. Барои чӣ? Барои он ки сифаташ хуб аст. Бинед, ин балмоном ба мазаам бошад назар ба дигарош. ноки Аргентинро сифаташро бинед, чӣ хел сифати хуб аст. ноки мо сифаташ паст, ина бинед. ноки Хитой сифаташ хуб аст. барои чӣ? Барои он ки ин навъи нокҳо ҳам хел бисёр меистад, сифати хуб қатӣ меистад. ҳозир гап дар сари нарх намеравад. Нарх 50 сом қиммат, ноки худамон ба мазза, ин гапа нагӯед. аввал бед ноки Аргентинро шумо як чашед, ба маззагиашро бинед, баъд гӯед ки ин ба мазза ме ё ки ноки худамон ба мазза. бачам нақаб ман ҳозир дар пеши шумо мечашам ва пул мехарам, мегирам ҳаминоро, баъд мегӯям ки ноки ки ба маззатар аст. якта аз ин мечашам. ҳамдиёрон азиз, ӯзи ман сета нокро чашидам. ман инҳоро харида мегирам. ноки Аргентинаро чашидам, ноки маҳалли худамонро чашидам ва ноки Хитойро. ба диққати ҳамон шаҳрвандоне ки ба монанди ман ватандӯстдор ҳастанд мерасонам ки ноки Аргентина аз ноки ватани мо ба мазза аст. ин ҳамин як қадар мазза надорад. ин ба мазза ҳам сахт аст. ноки Хитоӣ сер об аст. назар ба ин дута сер об аст. дарош пури об аст. даҳанотон пури об мешаду. фақат об, ҳамин оби ки менӯшад ҳамон маззаи об дорад. ягон дига мазза надорад. яъне бемазза аст. Аргентина ин кирои нокхӯрӣ аст. ана ҳамдиёрон азиз, нокҳое ки мо мебиёрем, ман ноки Дивижи мебиёрам, ноки Санта Мария мебиёрам ва ноки Маргарита мебиёрам. анам хел ба мазза ҳастанд. ниҳолҳояш баъд аз 10 рӯз мерасанд. 10 рӯз не, мумкин 6-7 рӯз пас расану то ман таги замин мекунам. 10 рӯз пас омада ҳатман ниҳолашро харидорӣ мекунед. нокҳои беҳтаринро. ин ноки худамон аст. ба ноки Аргентини намебарояд маззааш. қатъи ман баҳс накунед. нокҳои худамон беҳтарин дар дунё. Не. ноки ман Аргентина нависондагӣ намедонам. агар аз Аргентина бошад, дуруст бошад ё нодуруст бошад, холаси гап ин ноки хориҷӣ аст. ин нок беҳтарин, ин ба маззатарин ва сахт. назар ба ноки худамонам сахту, ноки Хитоям сахт. ноки Хитой мулоим мешавад, пайдаст мемонад. лекин ин нок зуртарин. ана ин нокҳо кунеду буроварда фурӯшед. воҳима мекунем ноки мо беҳтарин гуфта. ана нокамон. лекин ба ин нок намебурояд ку. ман нокҳои беҳтаринро кунед охи аз хориҷи кишвар. ниҳолашро оварда як мани дигаро ҳам биёред, нокҳои беҳтаринро кунед. ина бинед чӣ хел ноки беҳтарин. қиматашам баланд, мефурӯшед. ин сахт, истоданаш бисёр аст. ина бинед. ана ноки Дивижии ман меовардагӣ истоданаш бисёр аст. ноки Дивижии ман меовардагӣ аз ин ба мазза аст, аз ин ширин аст. ноки Санта Мария аз ин ширин аст, аз ин ба мазза аст. ҳамдиёрони азиз, марҳамат. ман ки эълон кардам омада ниҳоли нок харидорӣ намоед. дар паноҳи худо бошед.